Чаро? Ассалому алайкум, наберакҳои хушрӯаки бобиш. Ирӯз мусафеди бобитон дар шаҳри Москвай, дар бозори Тёплый Стан, дар дуюм ошёна, дар дукони рақами 394, дар дукони Фаррух Барада 01. Марҳамат, биёен. Мо куя сару по кардум, наберакҳои бобиш, яки по шумо биёен, ки ирӯз акция доштай дар дукони 394. Тез тез акция мешавад. Агар рӯзое ки акция надора, биёед, айнои мусафеди бобитон гап занед, ҳатман барои шумо скидка карда мешавад, тахфиф дора. Биёед, наберакҳои бобиш. Хай, ҳоли вақт надорум, мо бояд ки барои худам либос интихоб кунам. Ина адреси пурраи дукон, ман рақамҳои телефон. Занг мезанед, ба ҳамин суроға меоед. Мусафеди бобитон ҳамроҳи наберакҳош, ана Фаррухи Барада 01 дар хизмати шумояй. Биё, бобиҷон.